дирӯз як муҳоҷири 27 солаи тоҷикро посбонони маркази савдои Москав дар ноҳияи Люблино латту кӯб намуданд. Наврӯз Зикиров сокини ноҳияи Балҷувон дар ин маркази тиҷоратӣ дар пойтахти Русия аробакаш будааст. Шоҳидон мегӯянд асли муноқиша аз ҷанҷоли пардохти ҳаққи гузар кардани аробаҳои пурбор сар зад. Каримҷон Ёров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки ҷавони латту кӯб шуда бо осеби сар дар беморхона бистарӣ шудааст. ӯ зинда аст ва дар бемористон ҷойгир карда шудааст ва ӯро бояд ташхиси дубора кунанд ва аз рӯи гуфтаи манбаи мо вазъаш хуб аст. Сараш дар ҳақиқатан осеб дидааст ва баъзе ҷойҳои дигараш ҳам осеб дидаанд дар танаш ва мувофиқи хабарҳои дигар ки мо аниқ медонем, дар он ҷо чанд нафар ҷабр диданд. Аз он ҷумла як нафараш пояш шикастааст ки ҳозир дар як хонаи шахсӣ зиндагӣ карда истодааст. нафари дигаре ҳам ба бемористон бурда шуд ки навои нашри видеояш ҳам ба дасти мо расид ва мо онро нашр кардем. ӯ зодаи ноҳияи Ленин, собиқ Ленин, ҳозир Рудакӣ мебошад ва вазъи ӯ ҳам хуб аст. аз ин хотир аз тамоми шаҳрвандони Тоҷикистон хоҳиш карда мешавад ки ба хотири ҷилавгирӣ ва пешгирӣ аз ҳар гуна хушумат, аз ҳар гуна ҷангу ҷанҷол бо кормандони ин бозор ё ки бо дигар эҳтиёт кунанд. тибқи иттилои ахир фурӯшгоҳи Москав баста аст. Аслан шоми рӯзи гузашта баъд аз латтукӯби ин шаҳрванди Тоҷикистон, муҳоҷирони кории тоҷик дар назди фурӯшгоҳи Москав таҷаммӯъ карда хостори муҷозот намудани омилон шуданд. мақомот даҳо нафар аз ин муҳоҷирони адолатталабро боздошт намуданд. Каримҷон Ёров аз муҳоҷирон даъват дорад ки ба ҳеҷ гуна иғво дода нашаванд. дар бораи боздоштшудагон ҳамин қадар гуфта метавонам ки шумораи онҳо аз рӯи бархи ҳисобҳо аз 50 то 150 нафарро дар бар мегирад. шумораи аниқро ягон нафаре ё ягон корхонаи давлатӣ ё ки ягон ташкилоти ғайридавлатӣ ҳам намедонад, чунки чунон ки мо медонем дар ин воқеа вақте ки рух дод, ба он ҷо қувваҳои зиёди полис, аз он ҷумла Росгвардия Амон ба он ҷо даъват карда шуданд аз тамоми манотиқи худи шаҳри Москав ва бисёри ҷавононро боздошт карда ба шӯъбаҳои полиси ҳамин минтақа бурданд ки дар он ҷо чанд шӯъбаи полис вуҷуд дорад. аз ин рӯ ҳисоб муайяне нест. аз рӯи маълумоти охирин онҳоро тафтиш карда истоданд ва шахсоне ки ҳуҷҷатҳояшон дуруст бошанд, онҳо албатта ҷавоб дода мешаванд ва шахсоне дар байни онҳо агар шахсоне бошанд ки қонунвайрон карда бошанд, онҳо аз ҳудуди шаҳри Москав, аз ҳудуди Русия ихроҷ карда мешаванд ба муҳлати 5 сол. Сарвар Бахтӣ, сухангӯи сафорати Тоҷикистон дар Русия, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, шоми дирӯз ҳудудан 70 нафар аз ширкатдори муҷаро ба шӯъбаи полис оварда ва аксарашон баъди тафтиши санадҳо озод шуданд. феълан шумори афроди дастгиршуда 14 нафар аст ва полис таҳқиқи нақши онҳо дар ҳодисаи дирӯзро идома медиҳад. мо ин қазияро пайгирӣ дорем. хабару гузоришҳои моро дар вебсайти www.ozodi.org дунбол кунед.